ҳам хеле вазифа доштан духтарои ёш, духтарои базеб ки одамои пул дора, одамои мақсад бизнесменои калона бояд ки сабланзид мекардан, тоғрӣ мекардан, бигем карочи хидшонда ва баъдан истифода мебурдан. И бисёриё да мисли ягон идея барои кино ба назар мерасад. Не бардоро, и реалния. И кора нақл мекуна як занак бо номи Ри Хюн Сука. Бардоро ҳамада салому алейкум. Имрӯз гап мезанем дар бораи як чанд фактҳои даҳшатнок дар бораи Северная Корея. Касе ки видео пешнаро тамошо кардаги нест бардоро, дар инҷо пасказ кунем бораи як гирдак. Ҷо хена инҷо мегзарем, видео пешнаро тамошо мекунем. ва барои одамое ки варзиша хуб мефаҳманд, шумо метавонед ки дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунед. Ссилка барои кора кардан дар комментария закрепит кардагия. Ахборот дар Северная Корея. Дар Северная Корея телеканалҳо танҳо ай худшонанд. Зарубежнӣ мумкин нест ва интернет сайтҳоам ҳамин хел. Ва тамошо кардани кинои зарубежнӣ дар Северная Корея преступление, яъне ки мумкин нест по закону. Барои чӣ ки агар ки одамои уҷа кинои зарубежниро тамошо кунанд, мефаҳманд ки дар ҷаҳон чӣ гапу чӣ кора аст ва ҷаҳони беруна чӣ гуна аст. Чӣ ба бояд ӯво нафаҳмани кора? Агар ки ӯво кора бифаҳманд, президентшон барои ӯво дурӯғгӯ мешавад. Яъне ки бояд ӯво надонанд ки берун ай кишвар чӣ қадар зиндагии хуб аст, зур аст. Ва гапе ки ман гуфтам кинои зарубежни дар оҷа тамошо карданаш мумкин нест, бисёрида мумкини хандоварӣ бошад, lekin не бародаро, ҳаст ҳамин хел корое ки барои тамошо кардани филмҳои зарубежни одамо маҷбур шуданд ки бигрезанд аз Северная Корея. Як духтаре ки аз Северная Корея мегреза, ӯ мега ки сабаби гирехтани ҳамон кинои Титаник шуд. Яъне ки бисёриё вақте ки кинои Титаника тамошо мекунанд, чӣ ёд мегиранд? Ай об метарсанд ва мефаҳманд ки чӣ гуна дар ҳолати аварӣ кардани киштӣ бояд ки худшона нигоҳ бидоранд. Ай духтар мега ман қадараша фаҳмидам ки худта қурбонӣ кардан барои ишқам дар кор будаед, а на ин ки танҳо барои лидертон. И ягона одаме нестае ки ғайрат кард и киноро тамошо кунад ва ӯ дид ки дар пеши чашми ӯ чӣ хел модари дугонаша ба қатл расонданд барои оне ки филми зарубежнӣ тамошо кардааст. Барои духта и кино ҳамин хел киное шид ки ӯ ҳамавақт орзу мекард дар зиндагӣ кардан хориҷ аз кишвар, дар кишварое ки ҳамада мераса хирока, дар кишварое ки барои ишқат метавонӣ талош кунӣ, барои озодӣ талош кунӣ, барои хушбахтӣ талош кунӣ. Факти дигари Северная Корея дар бораи хонадорӣ, зану шавҳарӣ. Барои бисёри одамо ошиқ шидан и кори оддӣ метавонад. Хонадор шидан бо ҳамон одамеро ки дӯсташ бидорӣ, ҳозир иам ҳатто дар моам кори оддие ки одамеро ба зан мегиранд, бо одаме ба шавҳар мебароянд ки дӯстшон доштагианд. Дӯстшон доштагӣ набошам, ба розигии худшон мебароянд. Яъне ки дар Северная Корея ба шавҳар баромадан ба розигии худ ё ин ки ба ошиқӣ и хел кора хеле кам мебинӣ. Наёфтам ягон чизи майда нишон бутам. В общем, хеле кам мебинӣ хел ҳолата. Яъне ки ин кор дар уҷа на ин ки якҷоя шидани ду одами дӯст доштан не, якҷоя шидани ду оила ҳисоб мешавад. Якҷоя шидани ду оила ва дороиҳои ӯво. Ва ҳамин хел ҳолатҳое буда ки духтарора дар шавҳар додан, мардода мисли як чӣ хел бигӯм ҷоиза ворӣ. Масалан мардо ягон қаҳрамони нишон метаҳанд, ҳамчун тӯҳфа, ҳамчун ҷоиза вода як духтара ба занӣ медоданд. Прикин, хита метавонед ҷоиза ҳис кунед. Агар ягон духтар тамошо карда боша, мода дар комментария бинависед. Ли Ҷун Саг, не, и саги химон не, одам хел Ли Ҷун Саг, ҳамин духтар аст. Вақте ки мактаба буд мекуна, ӯ да хабар метаҳанд ки зани як марди мешавад ки атомни стансияда кор кардагие. Барои солҳои дароз хизмат кардани ин мард дар атомни стансия медонем бардор чӣ хел кори қинай, ба эвазаш ба ҷои награда, мисол ба ҷои ягон медал ида медали зинда тӯҳфа мекунад. Мумкин аст ки аз ҳисоби ҷои кори и тафаккури и одам он қадар пешрафта набуд, албатта ки организмш хеле касалиҳо бисёр дошт ва бисёр вақт ғазабша дар сари занаш холӣ мекард ин мард. Ва ин кор дар уҷа ҳамчун правила ва бисёри духтарора ба шавҳар метаҳанд. Имена ҳам хел схема қатӣ. Армия. Дар бораи чӣ гуна безе будани армия дар видеои пешина шумо аллакай дарак дорем ва президенти ин кишвар таъриф мекунад худша бо 5 миллион армияи занона доштанаш, не ки дар уҷа духтарои гирехтагӣ жалб мекунанд аз оне ки корои нисбати ӯ мекунанд ягон тарф ба желани ӯ нест. Чӣ хеле ки гуфтем, марду дар уҷа 10 сол хизмат мекунанд, аз зано боша 7 сол лисоян мегрезанд.
ай хизмат ба Южная Корея. И духтар ҳозир дар ҷое қарор дорад ки ягон чи ҳаёти ӯро угрожат намекунад, не ки ӯ ҳамавақт переживат мекунад дар бораи ҳамон одамое ки хати ӯ нагрехтанд. Ӯ мегӯяд ки духтарро дар армия беғарз машровка кардан дига ягон чиз намемӯзанд. Ва ҳамада бадаш ӯро паст мезананд, унижат мекунанд, азобшон метиҳанд ва ба ғайр аз ихе рафтор кардан бо хела бад хӯрока доранд. Вай духтар мегӯяд ки ай афгор шидани организмша касари занона шидана бас карда ва ай ҳамада бадаш ҳамие ки бародаро и одам ҳамин хел соло мегзара, ҳамин хел одат мекунад ба ҳамин хел режим ки мега ман ҳис намекардам ки ҳамин рафторе ки нисбати ман кардаистанд ҳамин рафтори бада, яъне ки кори обычни вори ӯра ба худаш қабул кардаги буди кора. Организми табиати одамам ба ҳамаи чӣ тобовар мешуда, ҳамаи чӣ мега баъд всё познаётся в сравнении меган. Баъд вақте ки ба дигар кишвар меояд баъд мефаҳмад ки зиндагӣ да иҷа буда, ин рафторое ки нисбати ман мекардиян значит ки бад буда. Гап дар сари ки ин рафторое ки нисбати ҳамин духтар кардагиян, ҳама зано дар кишвари ҳамиё фикр мекунанд ки ин рафтори оддия, рафтори нормална ва тамоми занҳо дар тамоми ҷаҳон ҳамин хела нисбати ӯ ҳамин хел рафтор мекунанд. Во дарак надоранд ай кишварҳои дига, барое ки доступҳо надоранд. Дар интернет хеле ки мо имрӯз киҷои форамон медорем, уҷада ӯ хел доступ нест. Гиристан дар Северная Корея. Гирия кардан дар вақте ки ягон одами наздикат ай дунё мегзара ё ки ягон проблемаи хита дорӣ, кори оддия. Хай шумо дамая бугум ки ягон одам ҳамин ғалат хади гирия кард, хай мегӯед хай чи ҳама метавонад гирия кунад вақте ки ягон одами наздикаш мемирад. Агар ма да шумо бугум ки фалон давлатда халқ гирия кард барои оне ки президентшон мурд, ишта чӣ мегӯем? Дар Северная Корея ҳамин хел мекунанд. Шумо фикр кунед ки мумкин ин одамо фанатиканд, девона шидагиянд, мазгаи ёро шуштагиянд, ё ин ки дурӯғ гуфтестиянд. Ман фикр мекунам ки скорее всего агар ки дар уҷа мазгира шуштанам мешавад, хеле ки мо дар факти пешина дидем, ӯ духтар мегӯяд ман дар ҳамин режим ҳамин қадар одат кардаги будам ки фикр мекардам ки кори оддия, мумкин халқи ӯ ҳамин хел фикр кунад ва ҳамин хел омӯхта шидагӣ бошад. Ай ягон таш ки ай система берун боша, ай беруни матрица зиндагӣ кунад, бифаҳма ин кора, мумкин ки ҳамин хел актёрӣ кунад ва маҷбур ки ҳамин корро бикунад, барои чӣ ки роҳ надорад дигар. Одаморо дар Северная Корея ба тариқи тарс тарбия метаҳанд. Ӯда басанда нест, просто дӯст доштан давлати худшона. Барои дӯст надоштан ӯро наказат мекунанд. Яъне ки ӯ бояд ба тариқи оби чашми худшон, ба тариқи гирияи худшон нишон бутанд дӯстдории худшона. Скорее всего ватаншонда, не лидершонда. Ба фикрам ки дар иҷа гирия накардаистанд барои оне ки президент мурдагия, ба фикрам дар иҷа гирия кардаистанд барои оне ки барои чӣ гирия кардаистанд дар комментария бинависем бародаро. Ашёҳои ночиз. Вақте ки Яоми Па ай Северная Корея мегреза ба Южная Корея меояд, ӯ дар чизои хеле ҳам ночиз ҳайрон мешавад. Вақте ки ӯро мепурсанд ки ранги дӯст доштаитат чиай, ӯ дарҳол мегӯяд ки сирх. Барои чӣ ки ин ранги режими тоталитарии Северной Корея. Абадан мефаҳмад ки ӯ да имконияти фикр кардан дар бораи ягон чиз дига беғарз ай режим намедоданд. Ва ӯ ягон вақт фикрам намекард ки чӣ метавонад ки ӯ да маъқул шавад. Ва умуман мнени худша надошт дар ягон савол. Вақте ки ин духтар дар Южная Корея меоя, изо мекаша ай рафтори худаш нисбати мусорни бакҳо. Ӯ мегӯяд ки дар Северная Корея ӯ қадар чизи надоранд ки ӯ бо зиётӣ кунаву ӯро дар мусорни бак партоянд. Ягона буданам барои ҳар яки мо ин чизи оддия. Тира чӣ хеле мефора мепӯшӣ, чӣ хеле мефорад ра мегарди прическата, чӣ хеле фора мекунӣ, чӣ хеле форад гап мезанӣ, барои ҳар як одам чизи оддия. Дар ин духтар дар Северная Корея хеле набуд. Ҳозир мисол дар Южная Корея ки зиндагӣ мекунад, чизи фораша мепӯшад, чӣ хеле фораш ра мегардад, чӣ хеле фораш гап мезанад, любой свети ки фораш интихоб мекунад, неки бозам метарса ки ягон рӯз мешавад ки мумкин мара аз Южная Корея ба қапан наказат кунад. Саблазнид кардани мардои бегона бо фармони Ким Чен Ир. Ҳамин хел вазифа доштанд духтарои ёш, духтарои базеб ки одамои пулдора, одамои мақсад бизнесменои калона бояд ки сабланзид мекарданд, тоғрӣ мекарданд, будем короче худшонда ва баъдан истифода мебурданд. И бисёриё да мисли ягон идея барои кино ба назар мерасад. Не бародаро, и реалния. И кора нақл мекунад як занак бо номи Ри Хюн Сука, яъне ки сук.
падари ӯ айҷопонай мардере ки бояд модари ӯ хидижда турӣ мекард. Забони кӯчагӣ қади гап занем. Вақте ки занак мефаҳма ай ҳомиладории хидиш, марда шантажироват кардана сар мекунад ва ӯро маҷбур мекунад ки сум ҷидо кунад барои як бизнеси Севернаи Корея. Ким Чен Ир ҳамин хел мардои бегонара заставид мекард то ки саҳмгузорӣ кунанд дар бизнеси кишвар ва баъдан таъриф мекард худша дар ҷаҳон ки чӣ қадар бизнеси кишвараш пешрафтаист. Ва фарзандое ки ба ҳамин тариқ ба дунё меомаданд отдельно нигоҳшон мекарданд, мисли асироворӣ. Дар як ҷои маҳкама дар Пхеньян ин кӯдакҳо зиндагӣ мекарданд. Ҳамуҷа метонистанд ки бо падари худшон суҳбат кунанд ва мумкин ки ӯро ҳам хел мефаҳмонданд ки дили падари худшонам биёбанд, то ки ӯ дар ҳамин кишвар бестанд. Дар Севернаи Корея истодан. Бози бисёриҳо гӯянд ки чӣ гуна ин занакҳо и духтарои хеле кора кардан метавонанд, барое ки ин странада хинаи мақсад духтарои ӯ ҳам ягон ҷо рафта наметавонанд. Куне бардоро ин духтаро специально тайёр кардагӣ буданд, ҳамчун экскурсовод барои туристо, ҳамчун переводчико барои ягон коргарои калон кор мекарданд ва оҳиста рафиқӣ, дӯстӣ, шӯримӯрӣ, муришӯрӣ сар мешид нисбати ҳам мардак. Баъд кор ки чепе мешид, яъне ки ҳомила мешиданд, кино сар мешид. Ва баъдан якум мақсад истифода бурдани падари во буд ва ҳадафи дуюм истифода бурдани ин кӯдакҳо ҳамчун шпион. Барои чӣ ки намуди ё дигар хел шидагӣ буд. Омехта кардани ду намуди одам. Падарошон ай дигар давлат буд ку. Ҷарроҳӣ дар Корея. Ким Чен Ин ай падар ва бобои худашда отношенияш хубтар ба нисбати оператсия. Оғози боша халқи Севернаи Корея имконият доранд барои оператсия кардани рӯҳои худшон ва дар уҷа занода бештарам хел идея метаҳанд ки ӯҳо бояд хушрӯтар бошанд, хубтар ба назар барасанд. Барои чӣ ки намуди зоҳирии ӯҳода шанси хубтар, шанси беҳтар метаҳад то ки кор биёбанд. Ози ӯро иҷоза додагиянд ки рӯҳошонро оператсия кунанд ва ай ҳамада кори популярни дар уҷа татуажай. Чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, оборудование дар больницаи ӯ қадар пешрафта нест. Ҳамин хотир бисёр ин корро анҷом метаҳанд дар хона ва аз ҷониби специалистои на он қадар хуб. Натиҷа чӣ мешавад? Бисёриҳо зарар мебинанд ай инфексия ё ин ки ай ҷарроҳии нобарор. Занон дар уҷа бовар мекунанд ки зебогӣ барор меорад. Ҳамин хотир розиянд ки любой кора кунанд танҳо барои ба ҳадафи худшон расидан. Косметика ягона роҳи рисковани зебо кардани зано танҳо ҷарроҳӣ нест. Гарчанде ки правительствои Севернаи Корея Южни Кореяро паст мезанад, занои Севернаи Корея орзу мекунанд ки косметика истифода баранд, косметикаҳое ки истеҳсоли Южни Корея, яъне ки гӯё душмани худшона. Бале Севернаи Кореядам як чанд бренди косметика ҳастад, не ки ба муқоиса бо Южни Корея як чакра дар баҳрай. Агар ки ягон каса бо косметикаи Южни Корея биқапанд, ӯро наказат мекунанд, не ки ба ин риск одамо мераванд. Ӯда фарқ надорад косметикае ки аз Южни Корея ба дасти ӯ мераса чӣ брендай, чӣ намудай. Саме главне ки ӯ аз Южни Корея бошад. Карьера дар Севернаи Корея кӯдакҳои мактабхона бипурсӣ ки оянда кишидан мехоҳанд, во бе ягон подсказка, бе ягон фикр кардан сразу метавонанд фикри худшона бигӯянд ки дар оянда чӣ мехоҳанд, кишидан мехоҳанд. Фикр мекунӣ ки хай интихоб доранд ё. Дар асл бародаро ин хел нест. Духтаре ки авҷа гирифтагии миниён мегӯяд ки дар мактаб кӯдакҳоро ҳатто ёд метаҳанд ки биган ӯ то ки кишидан мехоҳанд. Мисол мегирем, худи ҳамин духтара ёд додагиянд ки касе ки агар пурсид то бигӯ ки ман духтур шидан мехоҳам. Озӣ ҳамада интереснаш ин нест. Ва гапе ки ӯро ёд додагиянд ӯ бояд духтур бишава, мардума ай касалию ай вирусо наҷот бита ва ба ин кор лидершона хирсанд бигардона. Не ки духтар мегӯяд гарчанде ки ӯро ёд медоданд дар ин хел саволҳо ҷавоб доданда, не ки духтарое ки дар круги ҳамон буданд ягонта шанс надоштанд врач бишаванд. Агар ки ӯ намегирехт дар ҳамон вақт, ӯ ҳозир дар ягон фабрика кор мекард. Тамом. Ва ҳатто бисёри заное ки дар фабрикаҳо кор мекунанд мегӯяд, ойликшон наметаванд, просто хирока ҷудошон мекунанд. Тамом. Короче, бихӯ продуктора бигӣ, чтобы номбри барое ки кор кунӣ. Дар уҷа карьераи духтаро вобастаи ай падару модаршон ки ӯ чӣ кора, оянда ӯ кӣ мешава, аллакай дар детский сад решат кардагӣ. Ба балоғатрасӣ. Касалии занона барои бисёри зано як кори оддия, ягон таблетка мехӯранд, ягон чӣ мехӯранд то ки дардша нафаҳманд.
ва вақти соати худаш меояд ва аи кор озод мешаванд бо то вақти дига шаб. Дар Севернаи Корея ин ҳолат хеле ҳолати бада. Дар ҷо корои дар ҷо ашёи медисинист ки нестай ман оз номошо намегирам, одамо хучон медонам ва духтарое ки аллакай ба балоғат расидагианд самостоятельно нами чизҳоро хучон мекунанд то ки ӯ шахтон медонен ва дар инҷа овудан проблема доранд ва дар хонаҳо душу ванна нест ва ин кори оддии табиат барои ӯ пазор ҳисоб мешавад ва духтаро ҳаракат мекунанд ки чанд қадаре метавонанд ин корро пинҳон кунанд. Духтаро дар ҳамаи вақт ҳаракат мекунанд ки либосҳои худшона шавда вақте ки ҳама ховай умуман ҳеҷ кас ай кор борию дарак надора дар ҳамон вақт анҷом буданд то ки ҳеҷ кас нафаҳма ин кора, то ки ин кори ба гуфти ӯ пазор мекора. Фикр кунед шумо ки духтаре ки бечора худаш проблема дора бо чанд қадари дига морална азоб мекашад дар ӯ ҷо. Ҳамада хайр бардоро фикр ақият дар комментария бинависен, видеои нава интизор шавем.